ҷамоати деҳоти вобкан дар ноҳияи қубодиён яке аз ҷамоатҳои калонтарин маҳсуб ёфта дорои 2850 гектар замини корами обӣ буда хоҷагидорон ҳар як қитъа замину самараноку оқилона истифода бурда то ин ки аз 3 то 4 ҳосил ба даст биёранд. тавре ки иттилоъ дода шуд, дар ҳудуди ҷамоати мазкур 970 хоҷагиҳои деҳқонии хурду калон фаъолият намуда самти асосияшон пахтакорӣ, сабзавоткорӣ, боғдорӣ ва ғалакорӣ маҳсуб меёбад. мувофиқи дурнамо бояд хоҷагидорони ҳудуди ҷамоати мазкур дар майдони 82 гектар картошка кишт намоянд. то ба имрӯз ин дурнаморо ба 70 гектар расонида дар ин самт корҳо бо маром идома дорад. хоҷагии деҳқонии ойбаҳор дар ҷамоати мазкур яке аз хоҷагиҳои намунавӣ маҳсуб ёфта дорои 14 гектар замини корами обӣ буда ҳамасола пахта, сабзавот, ғалладонагиҳо ва дигар нави зироатҳоро кишт менамоянд. мушоҳидон нишон дод ки дар ин хоҷагии ҳар як қитъа замин самараноку оқилона истифода бурда шуда саҳмдорон аз дони кишташон ҳосили дилхоҳи хешро ба даст меоранд. заминова 60-70 фоиз ғалла мекунем, пахта мекунем, пахта. мондаги ҷойо картошка мекунем, хуб сабзавот, кишти ва дон, ҷувори макка, силос, ҳамин чизоро корида мардумро таъмин мекунем. ин маҳсулоти мондагиша зиёдша бозор мебарем, бозор ба мефурӯшем. аз зиёдша мардум ба тақсим 22 та сахндор дорем. ҳамин 22 та сахндора мо ҳамин замин таъмин мекунем. ҳамаш хурсанда. дар хоҷагии деҳқонии ойбаҳор ҳамасола кишти картошкаи нави кардинал гузаронида шуда таҷрибаи деҳқонон нишон дод ки ин нави тухмӣ ба иқлими ин заминҳо мутобиқ буда ҳосили дилхоҳ низ медиҳад. хоҷагии деҳқонии ойбаҳор яке аз хоҷагиҳои намунавӣ дар ҳудуди ҷамоати мазкур маҳсуб ёфта ҳар як қитъа замин самараноку оқилона истифода бурда шуда ҳамасола кӯшиш менамоянд ки аз як замин то 3-4 ҳосил ба даст биёранд. соли гузашта хоҷагидорон дар истеҳсоли зироатҳои кишоварзӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида имсол низ умед доранд ки ҳосилнокии зироатҳои кишоварзиро зиёд намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. бо мақсади амалӣ намудани дастури ҳиҷратҳои пешвои муаззами миллат оиди самараноку оқилона истифода бурдани обу замин мазмун гирифта ин ду се ҳосил хоҷагидорон кӯшиш менамоянд ки ҳамасола аз зироатҳои кишткардашуда ҳосили дилхоҳи хешро ба даст биёранд. тибқи дурнамо имсол кишоварзони ноҳияи қубодиён бояд дар майдони 367 гектар кишти картошка гузаронанд. то ба имрӯз ин дурнаморо ба 300 гектар расонида кишти картошка идома дорад. кишоварзон ноҳияи қубодиён заминҳои корами обира самараноку оқилона истифода бурда кӯшиш ба ҳаҷм метиҳад ки аз ҳар як қитъаи замин дар як сол 2-3 ҳосил гирифта бозорҳои истеъмолӣ ва содироти маҳсулоти кишоварзиро таъмин менамояд. деҳқонон ноҳияи қубодиён имсол дар майдони 350 гектар кишти пиёз, 1470 гектар кишти ғалладонагиҳо, 155 гектар кишти сабзавот ва дигар намуди сабзавотҳоро гузаронданд. яке аз омилҳои фаровонҳосилӣ дар кишти зироатҳои кишоварзӣ ин ҳам бошад бо тавсияи олимону мутахассисони соҳа истифодаи навъҳои тухмиҳои серҳосилӣ ба иқлим мутобиқ мебошад. хоҷагидорон ҳамасола талош бар он менамоянд ки дар кишти зироатҳои кишоварзӣ аз тухмиҳои серҳосил ва омилҳои агротехникӣ самаранок истифода бурда то ин ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. холимрудди ниёзӣ, ғайрушоҳии мардон, намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи қубодиён.